кураш аз риштаҳои хело маъмули варзишӣ буда, дар Тоҷикистон низ завқмандони зиёд дорад. Паҳлавонони ин намуди варзиш аз кишвари мо дар мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. Таваҷҷӯҳи зиёди наврасону ҷавонон ба кураш боис гаштааст, ки масъулини соҳа ҳамасола тасмим бигиранд, то тадбирандешиҳои зиёдро баҳри пешравӣ ва дарёфти истеъдодҳои ин ришта роҳандозӣ намоянд. Ҳамин буд, ки таи 2 рӯз дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба кураш доир гардид. Ин мусобиқа тавонист 200 варзишгарро аз саросари кишвар ба ҳам биёрад. Ин гуна чорабиниҳо боис мешаванд, то варзишгарон худро бо ангеза нигоҳ доранду барои рушди минбаъдаи фаъолияти варзишии хеш бештар талош намоянд. Марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи мазкур дар толори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмумин Раҳимов сурат гирифт. Онҳое, ки тавоноӣ ва маҳорати баланди паҳлавонӣ доштанд, ба финал баромаданд. даври ниҳоии мусобиқа дар толори варзишии донишгоҳи миллӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва бо барномаи фарҳангӣ барпо гардид. рақобатҳо дар умум аз рӯи 7 вазн сурат гирифта, дар рӯзи охири мусобиқа қаҳрамонони Тоҷикистон аз риштаи кураш муайян шуданд. ғолибони вазнҳои 60 ва 66 Искандар Муҳаммадхоҷазода ва Сарвар Абдушукуров муайян гаштанд. Каримзод Наврӯз дар вазни то 73 мақоми аввалро аз они худ кард. ҳамин Зина дар вазни то 81 кило Насиби Наҷмиддинов Муҳаммад Шариф гашт. дар вазни то 90 бошад Раҷабов Ҳамроз медали тиллоро ба гардан овехт. ҷои якумро дар вазни то 100 килограмм Раҳимов Улуғбек сазовор гашт ва дар вазни ҷамъи 100 кило Шариф Назриев қаҳрамони Тоҷикистон эълон гардид. бояд гуфт, ки мақсад аз баргузории чемпионати Тоҷикистон оид ба кураш ин интихоби беҳтаринҳо ва сафарбар намудани онҳо ба мусобиқаҳои берун аз кишвар мебошад. ҳамчунон дар чунин чорабиниҳо фаъолияти мураббиҳо низ як нав омӯзиш мешавад, ки то чӣ андоза бо шогирдонашон кор кардаанд. ёдовар шуданд ба маврид аст, ки дар маросими пӯшидашавии чемпионати кураш 5 қувваозмоии дӯстонаро низ ҳаводорони риштаи мазкур тамошо намуданд. иштироки варзишгарон аз кишварҳои Эрон, Қазоқистон, Узбекистон, Федератсияи Россия ва Ҳиндустон боис гардид, то мусобиқаи кураш шукӯҳи бештарро ба худ касб намояд.